мақомоти Украина гуфтанд масъалаи истирдоди шаҳрванди Тоҷикистон Муродали Ҳалимов маъруф бо лақаби Бос, ки аз ӯ яке аз хатарноктарин ҷангҷӯёни гурӯҳи давлати исломӣ ном мебаранд, ба душанбе матраҳ нест. Онҳо гуфтанд ҳамчунин дар бораи амалҳои ҷиноии Ҳалимов дар қаламрави Украина ҳеҷ маълумот нагирифтанд. Дар ин бора Доистони кулли Украина рӯзи 14 ноябр дар посухи расмӣ ба радиозодӣ хабар дод. масъулони ин ниҳод гуфтанд, дар ҳоли ҳозир нисбат ба истирдоди шаҳрванди Тоҷикистон Муродали Ҳалимов қарор қабул карда нашудааст. Доистони кулли Тоҷикистон моҳи августи соли 2016 аз Украина хоста буд, ки Муродали Ҳалимовро ба душанбе таслим кунад. Ҳалимов дар Тоҷикистон ба зархаридӣ, терроризм, узвият дар гурӯҳи мамнӯи Салафия ва ташкили иттиҳоди ҷиноӣ муттаҳам аст. ӯ 2 соли қабл дар Украина боздошт шуд. қаблан мақомоти Тоҷикистон гуфта буданд, Украина яке аз хатарноктарин тоҷики узви гурӯҳи тундрави давлати исломиро, ки 2 соли пеш бо дархости Интерпол боздошт карда буд, раҳо намудааст. Ба гуфтаи мақомот, хабарҳое рӯй даст аст, ки феълан ин мард дар ҳудуди ҷумҳурии худхондаи Донецк қарор дорад. Муродали Ҳалимов сокини 37-солаи ҷамоати навботи ноҳияи Рӯдаки дар олами ҷиноӣ бо тахаллуси Бос шинохта мешавад. Як манбаи огоҳ аз парвандаи Муродали Ҳалимов моҳи октябр дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, тақрибан 2 соли пеш ин мард дар фурудгоҳи Украина ҳангоми бозгашт аз Туркия боздошт шуд. мақомоти тоҷик мегӯянд, Муродали ҳамроҳ бо ҳамсар ва 3 кӯдакаш соли 2014 ба Сурия рафт. аз хонаводаи Ҳалимовҳо дар маҳаллаи Шайнаки чинори ҷамоати навботи Рӯдаки 14 нафар ба узвият ва ҳамкорӣ бо гурӯҳи тундрави давлати исломӣ муттаҳам мешаванд. аз ҷумла бародари Муродали Маҳмад Саиди 34 сола ҳамроҳ бо ҳамсару 3 кӯдак, хоҳараш Дилором бо шавҳараш ва Гулшараф Саъдуллоева модари 66 солааш ба Сурия рафтанд. танҳо аз ин хонавода 2 нафар дар озодӣ қарор доранд. ҳоло мақомоти тоҷик бештар ба Муродали Ҳалимов, узви ин хонавода, таваҷҷӯҳ дорад, ки ба гуфтаи онҳо бо далели номаълум аз Сурия то Украина расид ва он ҷо пас аз боздошт раҳо шуд.